ин аз сейфҳои отпечатки палец хати гуфтем ҳамоан. Сенсорни парол ади тараф калид. Ина замокаш мустаҳками баъд зури бадай ба тариқати яй зури бадай ина шилка дора. Короче дрнш қисмати дрншра мегзарем ҷое ба ҷои дора секрени ҷо тайдинг мегам. Дрншра шикафча дора отдельни парол дора шикафчаш бу. Ина парол полка дора детаҷаи дрнш зури бадай. размерҳои майдатарш ҳам ҳастай бу. доставка тамоми ҷо бесплатно. баъд бу функсияи хуби дигаршон дар чие ки вақте нами зарба мехӯра ҳамин мабодои барои диз пиз ё масалан паролша се бор хато мезанад сигнал меса сигнализатсия дорад. Дигар светош ҳам ҳастай ҳамио.